равғани гули садбарг. гули садбаргро дар урфият маликаи гулҳо меноманд ва равғани он низ ҳамчун маликаи равғанҳои эфирӣ ба ҳисоб меравад. ин равған яке аз сахттарин равғанҳои растанӣ буда дар таркибаш зиёда аз 400 пайвастагиҳои химиявӣ дорад. равғани гули садбарг дар баробари таъсироти зиёдаш дар соҳаи косметология, бештар дар соҳаи тиб дар ҳолати бемориҳои асаб ва бемориҳои занона ва сеҳ истифода мешавад. дар асл баргҳои гули садбарг асосан ҷадвали Менделеевро ба ёд меоваранд. калсий, таркиби ин равған дар раванди табодилотии бадан иштирок карда баданро дар баробари сироятҳо боқувват мекунад. калий барои беҳтар бурдани кори дил ва ёд ба фаъолияти системаи эндокринӣ ва ғадуди ҷоғар таъсир мерасонад. оҳани таркиби ин равған барои ҳосил кардани гемоглобин ва бартараф кардани камхунӣ фоидаовар аст. магний боиси кушодашавии рагҳо ва кам шудани спазми бадан мешавад ва селен бо пиршавии ҳуҷайраҳои бадан мубориза бурда рушди ҳуҷайраҳои саратониро пешгирӣ мекунад. дар баргҳои гули садбарг витамин С, каротин, витамини К ва витаминҳои гурӯҳи Б мавҷуд аст. ин равған хосияти баланди танзимкунандаи гормонӣ дорад, ки дар ҳолатҳои вайроншавии хоб ва барои бартараф кардани рӯҳафтодагӣ ва тарс дар ҳолатҳои хастагӣ ё барангехтагӣ таъсири хуб мерасонад. равғани гули садбарг антидепрессанти мулоим вале хеле боқувват аст. дар бемориҳои занона таъсираш пурзур хоҳад буд, махсусан агар ин бемориҳо бо рӯҳафтодагӣ дар вайроншавии раванди репродуктивӣ ё қувваи ҷинсӣ алоқаманд бошад. таъсироти зидди илтиҳобӣ, зидди қорчӣ, спазмолитикӣ ва барқароркунандагии равғани гули садбаргро низ қайд кардан зарур аст. дар соҳаи гинекология барои барқарор кардани сикли ҳайз ва пешгирӣ аз хунравии зиёд ёрӣ медиҳад. хосияти танзим кардани бордориро низ дорад ва инчунин миқдори истеҳсоли спермаро дар бадани мардҳо афзоиш медиҳад. дар кадом ҳолатҳо равғани гули садбарг истифода мешавад? мушкилоти дил ва хунгардиш, дарди саре ки сабаби асабӣ дорад, илтиҳоби асабҳо, нигоҳубинии пӯст ва ковокии даҳон, илтиҳоби пӯст, бемориҳои ҷигар ва талха, илтиҳоби узвҳои занона, мастит, тарсу воҳима, вайроншавии хоб ҳам дар кӯдакон ва ҳам калонсолон, рӯҳафтодагӣ, стресс, вобастагиҳои зараровар ҳамчун маводи нашаовар ва нӯшокиҳои спиртӣ ва инчунин барои маҳси кӯдакони навзод. равғани гули садбарг ба тамоми намуди пӯст ва ҳамаи синну сол, махсусан ба пӯсти пиршуда ё осебдида фоидаи нотакрор дорад. онро дар таркиби крем ва равғанҳои гуногун барои молидан ба пӯсти рӯю бадан истифода мебаранд. ҳамчунин таркиби асосии бештари атрҳо аз равғани гули садбарг иборат аст. ин равған таркиби зидди вирусӣ ва зидди микробӣ дорад ва аз он барои табобати бемориҳои ҷигар, талха ва захми меъда истифода мешавад. аҷибаш ин аст, ки вақте равғани гули садбаргро истеъмол мекунед, пӯсти бадан тӯли чанд рӯз бӯи хуши садбарг медиҳад. ҳамчунин дар вақти дерматит, фурункул, захмҳо ва доғҳо дар дерматология истифода мешавад. ин равғанро ба унвони бедардкунанда дар вақти дарди мушакҳо ё дар вақти дарди сар ҳамчун спазмолитик истифода мебаранд. ҳамчунин барои ором кардан ва зидди рӯҳафтодагӣ истеъмол мешавад. барои дарёфт кардани шакли тозаи ин маҳсул бо боварии комил ба ин рақамҳо занг зада метавонед.